سلام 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 پیش خونه ما سلام پنجره تماشا کنه خدا نشانته دیدین پنجره سخت خدا نشانته خیلی زیبایی магазин сухтеста салом ба ҳама пажара салом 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 иса бигзаре тоба кадам гуфтум прямой эфир кадесам биёе тоба тамошо кунем салом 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 дӯстони азиз магазин сухтеста ира бинед ова диде оша пидестия тарафи берлин ва пажараби ужас ва апаш алоҷон я бор номери мошини олмона нишон тиҳед ина мошино ина берлин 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 магазин сухтеста магазин надиде оша пидеста салом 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 подписчико найн салом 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 сафияҷон ман табоба дорам оҳо хуш омаде сафия бону саломат бошӣ зинда бошӣ хуш омадӣ омина салом салом ҷони ширин бачака сошид магазин сухтеста мария привет состинҷ айспас прямой эфиромо сар меша духтаро мадонаҷон салом аҳволаби о безеби ба сухтеста агар дудбурӣ мембари ӯ овшаб овораби шапидестиян оваби диди ду тараф ови мошин диди нигок ураби мошиношо набинен тамошо кунед нада боло одаморо диде одамо овша пидестан худованд нигаҳ бодор сафияҷон ташаккур дудаби худованд ай хубӣ ки уна одаморо диде пашапидаестан овора диде овора ихе безеб сухтестае да 2 минут одамизоди чӣ علی سلام سلام سلام
апай шало мара нашнохте ба фикрам не али нашнохтумад худоҷон навду гапд омад тамом худо ҳамара нигаҳбон шава нигоҳ кунен дуди сиёҳ тамоми осмонро фаро гирифт худо тоба када оминаҷон акка эфиро сар меша баъди рамазон ният кардем иншоалло ҳар ду каналда омина каналотон чӣ хема бисёр шуда канало надромадеста ташаккур сафиябоно омин омин худованд хубӣ боша тоба о худамам али худам ҳамон кас ташаккур қиссаҳои нав ба нава интизорем бо ба овоз мехонам мемонам оли сафияҷон ҳамаш қиссаҳое ки одамон нақл мекунанд ма ба эҷод мекунамшон ташаккур сафиябоно ки моро мехонен диден пажарникошон боло мерам поён бечоро боло мерам поён ҳолиам қишта натонистестиян осмони софа дуди сиёҳ фаро гирифт одамизоди чия 2 минута бинед чӣ гап шуд я магазинча ягане ташаккур сафиябоно барои хондаантон шумо ҳастем мо ҳастем оли бега бо чизои напанав мепартомтон ду рӯз пеш мондагӣ будам али ташаккури зиёд азпас прямой эфиро мекунем мавзӯъҳо кати чӣ хеле ки пеш мекардем як мавзӯъра мемонем ва занҳо масалан додаракон вай мекунанд мавзӯъҳои оилавии бидуни политика ва дуди сиёра ба ина бо мошино омадеста диде иҷа ина мошиношон ана бо мошино ма нигоҳ куне дик када омадеста оперативна барое ки дуда наметона ташаккур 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 али дӯстони азиз гуфтум эълонтон кунам ки аз ин пас эфири мо сар меша эфири прямой айпаго иншоалло ташаккур сафияҷонози мерам ай пеши дуд касал пасал нашам мо бо шумо эфир мекунем дӯстони азиз мавзӯъҳои оилавиро мемонем мавзӯъҳои доғи рӯза тарбияи фарзанд занҳо мардҳо чӣ бояд кард ки оилаҳо ҷудо нашаванд фикрҳои шуморо интизорем ина оли бида мошино омадесен диде канали дигарим ҳастай ман блогер просто чанқай як-ду чизи нав мондан дар кора барое ки барои блогерҳо бисёр қоидаҳои напанавак биромад оли мемонам тонаи бега ҳамаи он нафарое ки ҳозир дар эфири мо буде ташаккури зиёд дуо куне ки ҳами пажар тезтар хомӯш шава ҳоли рафтаеста худованд нигаҳбони мо шумо бошад дӯстони азизу дӯстони меҳрубон шуморо қиссаҳои напанав номаҳои хонандаҳо дар саҳифаҳои ма бо шаҳло теҷе ва шаҳлои наҷмиддин ва ман блогерда интизори ҳар се каналумда худо нигаҳбони мо шумо боша ташаккури зиёд майли худованд нигаҳбонмон дӯстони азиз дар паноҳи худо боше ҳама каса